Ассалому алайкум дӯстони азизам, хуш омадед ба канали ман. Аз дидори ҳар яки шумо шод ҳастам. рӯзи ҳаматон ба хайр бошад дӯстон. имрӯз боз бо ҳамроҳи шумоён барои рӯй ҳам скраб тайёр мекунем, ҳам маска тайёр мекунем. чӣ хеле ки дар видеои гузашта дидед, ҳамроҳи шумоён мо барои нест кардани чорни точка скраб тайёр кардем ва истифода бурдам. натиҷаша барои шумо нишон додам духтаро. ҳозир имрӯз барои рӯй тайёр мекунем бо ҳамон услуг, лекин камтар фарқ мекунад барои рӯй истифода бурдан скраб. чунки ҳамаи шумо медонед духтаро, агар пайхас бурда бошед, агар пӯсти рӯй ба чанд қисм тақсим мешавад. пеши бинӣ жирнӣ мебиёд, пешони ғафз ва ду тарафи рӯй пӯсташ нозук маҳин мебошад. аз ҳамин сабаб духтаро, вақте ки барои рӯй мо скраб истифода мебарем, ҳатман пушташ маска кардан дар кор. скраб рӯи одама хушк мекунад, аз сабаби ки пӯсти рӯй тунук мебошад. аз ҳамин сабаб духтаро, ҳозир қити шумоён тайёр мекунем. видеои то охирша бинед ва фикру ақидаи худро навистанро фаромӯш накунед. чӣ хеле ки дида истодед духтаро, дар инҷо боз монанда лимон, сода пишевая, кокосовое масло дар инҷо, сметана, свежий бодаринг, ватовый диск ба мо лозим мешавад духтаро. вақте ки дар рӯй угрӣ мебурод, ҳозир скраб ва маскаи тайёр кунем. ман дар рӯи худам карда барои шумо нишон медиҳам духтаро. ба вақте ки барои рӯй угрӣ мебурод, ман аз ҳамин зейнарид истифода мебарам. ина дар ҳамон ҷое ки угрӣ мебурод, дар ҳамон ҷо мемолед. ина ба фикрам бисёриҳо кор фармуда дидагӣ. бениҳоят нағз ин чанд сол аст ки ман аз ҳамин истифода мебарам. вақте ки ман ҳамин чизҳои боднок мехӯрам, асосан ҳамин арех агар хӯрам, агар семечка, дар рӯи ман ҳамихе угрӣ мебурод. барои ҳамин аз ҳамин истифода мебарам. вақте ки угрӣ буромад, ина дар ҳамон ҷои угрӣ ҳам томихе тар карда мегиред. баъд ин дар ҳамин 1 сутка угрия хушк мекунад. лекин угрии хушк ки шуд, барибер бо ҳамон ҷояш чорни точка мемонад духтаро. ҳозир ҳамроҳи шумоён боз ба чорни точка аз рӯй нест кардан скраб тайёр мекунем ва аз пушташ маска тайёр мекунем. ҳозир духтаро, якум скраб тайёр мекунем, баъд ба маска кардан шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки дида истодед, дар инҷо сода ҳамроҳ мекунем. дар видеои гузаштаам ман гуфтам шумо ва духтаро ҳатман свежи лимон истифода баред, натуральне. мана бинед, вақте ки амин скраба истифода мебаред барои рӯйтон, ҳатман аввал пӯсти рӯятонна мулоим кунед. ман ин гапа динаям гуфта будам дар влог, имрӯзам хостам хотиррасон кунам барои шумо, чунки амин чорни точка дар даруни пӯст медарод. шумо агар сразу скраб истифода баред, агар можед чорни точка гирон намебурод, фақат пӯстатон ба таъсир мекунад. аз ҳамин сабаб аввал мо бояд пӯсти рӯя камтар мулоим кунем. вақте ки бо шотка скраба мемолед чорни точка, дар ҳамин вақт пӯсти рӯятон мулоим тез мебурод. барои ин духтаро, ҳозир чӣ хеле ки бинед, сода, соки лимон ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дида истодед, агар ки соки лимона ҳамроҳ кардим, намихе меҷӯшад. ин расо фоида мекунад барои рӯи духтаро. чӣ хеле ки ҳамихе дидосед, дар рӯям молед, ҳамихе пузырик шудам, чорни точка як гирон мебурод. ман ина як бор не, ман постоянно барои доғҳои рӯи нест кардан аз ҳамин истифода мебарам скраб.
анамихе мемонем духтаро ина. баъд инҷа ҳозир қати ҳамроҳи шумоён маска тайёр мекунем. агар после скраб бароятон маска накунед, рӯятона ин хушк мекунад, чунки чӣ хеле ки гуфтам, пӯсти рӯй ба чанд қисм ҷудо мешавад. асоси рӯи одам ду тарафаш хушк мешавад, аз сабабе ки пӯсти рӯй тунук. дар ин ҷо духтаро свежи бодаринг аз замин тиёр кард, майдаш мегузонем. агар ки сокша гузонидам, боз нағзтар мешавад, фақат сокша гиридагар, чунки ман андози сеткачам нест барои ки гузарондан, фарқ надорад ин. барои мо кифоя ҳамеқадараш духтаро. чӣ хеле ки дидед, ман бодарингам тез сок метиҳад. шарт не бодарингаша гиронпарофтан ё сокаш ки фарқ надорад. шумо ва чӣ хеле удобна бошад, ҳамихе истифода баред. ман ба бисёртар бо ҳамин бодарингаш истифода бурдан беҳтар аст. боз дар ин ҷо мо ҳамроҳ мекунем як қошуқ сметана, ана духтаро, мо аввал скраб тайёр кардем. озир скраба рӯмо ва нағз мемолем ки барои чорни точкаша гирифтан. баъде ки оби шира гарм кардем мешӯем. ҳатман аз пушти мо маска барои мо молидан шарт аст. духтаро, чӣ хеле ки дида истодед, манам инҷанда мананда угриҳо буромадагӣ буд, хуш шудагӣ. ҳозир ҳамин ҷойҳоша акун нест мекунем бо ҳамин скрабу маска. имрӯз ман барои рӯям кокосови масла истифода мебарам. ман бисёртар миндальни масла и кокосови масла истифода мебарам. аввал чӣ хеле ки гуфтам, рӯйҳоям мулоим мекунем пӯсташа. барои ҳамин видеои снимат кардан духтаро 2 ҳафта мешад ки ман барои рӯям нигоҳбин накардам ки ҳамин эффекташа барои шумо нишон диҳам. дар ҳақиқат фоида мекунад. истифода баред. вақте ки барои рӯйтон мекунед духтаро, чӣ хеле ки гуфтам, пӯсти рӯй бениҳоят нозук ва маҳин. инқадар шоткаи сахт зер накунед, сахт истифода набаред.
ана духтаро рӯма шудам. Ба фикри ман инҷа чорнаҳои точка буд, уже нест шуд ини ман. Намедонам барои шумо чӣ хел. Видеои камтар бо матат када бинед то скраб кадана, баъди скраб кадана кани ягон хел изменение шудагими. Анакнун духтаро барои рӯя мулоим када бо хушрӯ кардан ҳатман аз пушташ мо маска бояд кадана модаркор. Чӣ хеле ки гуфтам, ду тарафи рӯй пӯсташ маҳин, нозук, вақте ки сода истифода мебаред хушк мекунад. Барои ҳамин мо ҳозир акнун маска мекунем. Намехе духтаро, маскаям 15-20 минут то хуш шуданаша нигоҳ медорем. Вақте ки ман амин рӯма скраб маска мекунам, баъди ҳамин пӯсти рӯм чӣ мегӯям, одам ҳаво мекашад ку ранги ҳамин хебарин, амин рӯм савук мешад, хе ҳаво киштагиш уже чувствовать мекунам ки ҳамин хе рӯя тоза мекунад. Бо дар ин кити расонас ҳаракат кунед духтаро, бисёртар аз ҳамин натурални чизҳо истифода баред. Ман бисёртар лимон, бодаринг, петрушка, боз ман дар оянда петрушка кити нишон метиҳам духтаро. Тарзи тайёр кардани маская ҳамиҳо барои рӯй фоида мебиёрад. Гули алоӣ бисёр фоида мекунад духтаро. Ин боз як маслиҳати ман, ин як ҳозир 10-15 минут мистам хушк мешад, баъд оби ширагарм кити мешӯем духтаро. То хуш шудани ин хостам бо шумо камтар суҳбат кунам бо ҳамин масъалаи рӯй барои зебогӣ. духтаро, умуман ду чиз ҳаст барои зебо будану зебо нигоҳ доштани рӯй. Ин дуюмаша мегӯям, якум шумо ва ин косметикаю, маскаю, бо ҳар намуди ки процедураҳо барои рӯй. Ин аввалинаш аз ҳар як худи одам вобаста аст духтаро. Агар одаме ки бисёр ғам мебинад, бисёр камхобӣ мебинад ё ки нағз правилно питаться намекунад, албатта инҳо ба ҳамин саломатӣ зиён мебиёрад, чунки пӯсти рӯи нозуке ҳаст, бисёртар ба рӯ мезанад ҳамин камбудиҳо. Аз ҳамин сабаб духтаро, камтар худатона аз ҳамин дарду ғам, аз ҳар як фикрҳои безеб камтар худатонро дур гиред. Барои саломатии худатон фоидаовар аст. Агар бисёр фикр кунед, бисёр камхобӣ кашед, дар ҳамин хел рӯйтон оҷинг пайдо мешавад, доғ пайдо мешавад ва бо ҳар як касалҳо дучор мешавед. Аз ҳамин сабаб бояд камтар барои саломатии худ боэътибор бошед. Ин маскаю
кремои ҳар чизе ки мо хирда барои рӯй истифода мебарем, вақте ки агар шумо аз дурун худатон нағз эҳтиёт накунед, агар инҳо бефоида аст барои рӯи шумо. аз ҳамин сабаб духтаро ҳама вақт барои саломати худатон боэътибор бошед. аз буду набуди зиндагӣ, аз ҳар як гапу калочаҳо худатона камтар эҳтиёт кунед, дур кашед. ҳамин буд камтар сухани ман, духтаро. ҳама вақт аввал барои саломатии худ боэътибор бошед. чӣ хеле ки дида истодед, рӯямам хушк шуд, ҳозир баъд ман мерам, мешум, барои шумо боз нишон медиҳам. духтаро, рӯйҳома шута шудам. чӣ хеле ки дидосед, ранги рӯймам дигар шуд. вақте ки ҳамин лимона истифода мебаред, лимон ҳам рӯи одама сафед мекунад, пӯсти одама. чӣ хеле ки дидосед, дар инҷа як дона майда як угри брондагӣ, ҳозир дар инҷа ҳамин хазинарид истифода мебарам. то пагу рӯза иншоаллоҳ хушк мешад. ҳамин буд, духтаро, имрӯза влоги мо. ман умедвор ҳастам, ки влог барои шумо писанд меояд. мондани лайк, комментарий навистанро фаромӯш накунед, духтаро. кадоми шумо подписатсия набошед, подписатсия кардана фаромӯш накунед. дӯстони азиз, бо шумо хайри хуш мекунам. хайр, ҳама вақт хона обод бошед.